ассалому алайкум. Ҳаминҷа агар дидесен як галат чизе не ки ма да ҳамин як чиз маъқул шид. Мисол нигоҳ кунед ин экрано ихе ҷиқиданак нестае. Ма як телефони калон маъқул шид. Меравем нехе нерави. Ҷинг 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 ҷинг. Ихе мерем. Анами. Анамида ма гап надорам. Ассалому алайкум ака. Соз назаку. Акаҷон ма мавзу ма шумо да як чӣ гуфтанем ки ҳамаи чиза дидам, ма да чӣ маъқул шид. Аввал ростиша мегӯм барои дурӯғ нашава ин ҳамин аппарат. Ма намедонам и флип монитор. Ма телефони калон мондам ноша. Иҷа бахшиш ма иҷа сёмка кардам агар мумкин боша. Ҳа? Тамом раҳмат. И чӣ кор мекунад? И чӣ программа бу? Ман инҷа оз телефонамро бировардам. Барномаи дуруи мана. Ин монитор дар ҳамин монитор мо кор кара мекунем. Интихоб мекунем, менависем. Ҳамин чӣ ки мо телефонро истифода мебарем. И барои одамое ки мисол мехоҳанд тезда дору ёванд, дуруст? Ин барнома барои ёфтани дору ва ёфтани дорухонаҳо, муассисаҳои тиббӣ. Шумо устоди ман